ассалому алайкум дӯстон азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. чӣ хеле шумо огаҳ ҳастед вақте ягон схемаи нави мошенникои интернетӣ мебарояд, ман кӯшиш мекунам ки ҳарчи зудтар шуморо огаҳ кунам. барои чӣ мошеннико ҳар рӯз як схемаи нав ба навро фикр мебаранд? Чунки имрӯзҳо интернет хеле тараққӣ кардааст. вақте онҳо ягон схемаи навро мебароранд, зуд аз ин мардум огаҳ мегарданд дар як вақти кӯтоҳ. аз ҳамин ҳисоб схемаи онҳо барбод меравад ва онҳо наметавонанд ки ин схемаро муддатҳои дароз ба кор баранд. аз ҳамин сабаб ҳар рӯз як схемаи навро фикр карда мебаранд. имрӯз дар бораи як схемаи нави онҳо гуфта мегузарам ки бисёр як схемаи хатарнок аст. яъне аниқтараш ба картаи шумо пул меояд. шояд хурсанд шавед, вале ин хурсандии шумо бисёр давом намекунад. хулоса дӯстон азиз, моро то охир ҳамроҳӣ кунед. шуморо аз ин схема як огаҳ мекунам ва чӣ хел аз ин схема худро ҳимоя кунед, ҳамашро ба шумо мефаҳмонам. дӯстон, якчанд намуди моделҳои навро қабул кардем, аз ҷумлаи Samsung A32, A52, A72, Redmi Note 10, Note 10 Pro, Realme ва боз якчанд моделҳои дигар. хулоса қариб ки ҳама намуди смартфонҳо ҳаст. инчунин якчанд намуди телефонҳои кнопочни овардем ки зарядашон беҳад зиёд мебарад, функсияи powerbank дорад ки ҳатто смартфони худро метавонед бо ин телефон заряд диҳед ва боз якчанд плюсҳои дигар. даставкаи телефонҳо ҳаст. касоне ки телефон хариданянд, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. тарзи кори ин схема чунин оғоз мешавад. дар картаи шумо пул меояд, яъне ба шумо пул перевод мешавад. шояд шумо хурсанд шавед ки ба картаатон пул омад. бо баробари пул омадан, яъне телефони шумо занг мезанад. дар ин ҷо якчанд намуди сценария вуҷуд дорад. вақте ба шумо занг заданд, мегӯянд: ман ба картаи падарам ё ин ки модарам бояд пул мемондам, то онҳо саривақт кредитро месупориданд. каме саросема шуда ба картаи шумо гузарондам. онҳо бемор ҳастанд, переживат доранд, ҳарчи зудтар бояд ҳамин пулро гузаронед. ё мегӯянд ки як одами наздиктаринам дар балниса аст, дар авария ғалтид, дар политсия аст. ба ҳамин монанд якчанд сценарияҳо мекунанд. хулоса якчанд воҳимоҳӣ бар дурӯғ мекунанд, худро ба бечорагӣ мезананд, то шуморо ҳам саросема кунанд. илтимосу илтиҷо мекунанд, то вақте ки шумо худатон савол медиҳед: пулро ба куҷо гузаронам? пеш аз он ки мо як чизеро ба шумо мефаҳмонам, якчанд муроҷиатҳо мешавад аз якчанд одамое ки ба ҳамин кор меафтанд. аз онҳо мепурсам, якчанд маълумотҳо мегирам, баъдан ба шумо пурра карда мефаҳмонам. дӯстон, дар ин ҷо бодиққат бошед. онҳо як картаи каси дигарро медиҳанд, яъне аз ҳамон карте ки ба шумо перевод шуд, шумо пулро ба ҳамон намегузаронеду, ба як картаи дигар кас бояд гузаронед. акнун ҷои хатарнокии ин схема оғоз мешавад. дар ин вақт ба шумо картаи ягон интернет сервис, интернет магазин ё ягон услугаи интернетиро медиҳанд. дар ин ҷо схемашон чунин аст ки онҳо шояд аз ягон интернет магазин, аз ягон интернет онлайн ягон чизе заказ мекунанд, шояд ягон услуга ҳаст. вақте ки шумо аз картаатон ба ҳамон пул мегузаронед, яъне шумо розигӣ медиҳед ки картаи шумо ба ҳамон пайваст шавад. дигар аз шумо код ё иҷозат лозим намешавад. менеҷери ин сервис картаи шуморо ҳамчун як клиенти ҳамешагӣ пайваст мекунад, то дар оянда вақте чизе хариданӣ шудед, ҳар вақт картаи худро дар он ҷо назанед. ва ҳамин тавр оянда онҳо ҳар чизе ки заказ кунанд, аз картаи шумо пул гум шудан мегирад, яъне аз ҳисоби шумо харидан мегиранд. ё ин ки ягон тавари ғайриқонунӣ заказ мекунанд, вақте ки шумо ба ҳамон пул перевод мекунед, предоплата пул мегузаронед. онҳо вақте ки товарро қабул мекунанд, боқимондаи пулро аз картаи шумо ҳамаашро меситонад. агар рафту ин чиз ягон чизи ғайриқонунӣ бошад, вой бар ҳоли шумо. боз як роҳи дигараш аст ки баъзеаш мегӯянд ки ҳамин пулро ба картаи худи ман перевод кун. ин ҳам хатарнок аст. дар ин ҷо шояд саволе ба миён ояд: пас ин пулро ман барои худам боқӣ гузорам? не, ин пулро ҳеҷ вақт барои худатон нагузоред. дӯстон, дар ин ҳолатҳо сахт ташвиш нашавед, натарсед. фақат як кор кунед. ба банк занг занед, гӯед ба картаи ман касе хато карда пул гузаронид. миқдори маблағ вақти гузаштанашро гӯед.
ҳаминро ман иҷозат медиҳам ба соҳибаш баргардонед. Тамом. Дигар ба шумо ягон проблема намешавад. боқӣ мондаи корро худи бонк ҳал мекунад. агар вақтҳои охир аҳамият дода бошед, яъне дар чекҳои Сбербанк дар поёнаш навишта шудааст ки агар шумо иштибоҳан ба касе пул гузарондед, получател яъне одаме ки ба ӯ пул гузаронед, ба банк занг зада бояд оператсияро атмия кунад. мувофиқи қонун танҳо одами пулро қабулкунанда ҳақ дорад пули шуморо баргардонад. агар рафту шумо дар ҳақиқат ба ин дом тарафтодед ва аз картаи шумо пул гум мешавад, ба браузери телефон дароед, дар боло тарафи рост ин се нуқтаро пахш кунед, настройки, способ оплаты. аз ин ҷо ин функсияро хомӯш карда монед. дар куҷое ки картаи шумо пайваст буд, дигар аз шумо автоматически пул гирифта намешавад. дӯстон азиз, шояд шумо ягон схемаи нави дигарро медонед ки ман дар ин видео нагуфтам, ё шояд бо ҳамин схема ягон наздикони шумо фиреб хӯрдан. ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. оянда насиб карда бошад дар бораи схемаҳои дигари мошенникон низ гуфта мегузарам. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. то видеоҳои оянда, хайр. дӯстони азиз, мо имрӯз дар ширкати даво қарор дорем. дар ин ҷо бисёр доруҳои гиёҳӣ дида мешавад, аз ҷумлаи эпимедиум барои бақувватии мардонагӣ, самиюван барои фарбешавӣ, бомбакс барои варзишгарон, ин ҳам барои фарбешавӣ, ин доруи сабз бошад барои харобшавӣ, чорлитимин яъне равғани сиёҳдона будааст ва боз якчанд доруҳои дигар дар ин ҷо барои ришу мӯи сар. хулоса қариб ки ҳама доруҳои гиёҳиро дар ин ҷо метавонед пайдо кунед. дастаф ки инҳо ҳам дар Москва ва ба ҳама территорияи Федератсияи Россия аст. касоне ки харидинед, марҳамат ба ин рақамҳо муроҷиат кунед.